салом алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас ҳаст сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Бародарони азиз, як сар ғнаҷини биғизи 6 моҳа бола ба шумо навор мекунем. Бародарони азиз, тамошо кунед, ҳаловат барои як таи лайка баҳри ҳамин моли мо дареғ надорад. Бародарони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмоне, подписатсия кунед, поделитсия кунед, то ки наворҳои хуб ҷолиб бисёртар шавад. Ана ҳамин мол 6 моҳа бола биғизад. Бародарони азиз, мол ҳоли дандонои ҳамаш дандонои гусалагиша, дандони калон парфтагӣ нест. Чуҷадмар беҳад моли ғаси почағаси хубай. Иншоалло чам видиш ранги ба қайстойка ба қаги дорад. Беҳад синаву пари хубам дорад. Иншоалло мо камтар маълумот метиҳем, мегзарем масъалаи аҳли мол ҳамаша нишон метиҳем. Бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар Собиқ ном Фурғонтепа. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед, метавонед ки биёед дар хонаи пешӣ бибинед. Рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. Любое время занг бизанед, 24 соат телефони дастӣ кор мекунад. Бародарони азиз, подписчикони азиз, ҳамин мола ина чочупарша тамошо кунед, чӣ хел синаву пари хуб дорад. Иншоалло ки масъалаи аҳлиш бениҳоят аҳла. Ина тамошо кунед, хушрук бовар ки телефона дарам тай синаш мондам, намеҷим ба мола. Ина бо меқап мя бургарам такрор шава. Бародарони азиз, ҳозир қафорам бе павза бе ҳеч нишон метим. Бародарони азиз, тамошо кунед, ина бе павза бе ягон чи тамошо кунед. ай тарафи қафошам меқапи мола чуҷанда я раҳ бигар. ина синара тамошо кунед, ай қафо чӣ хел синара хӯй додааст, чочупари хубам дорад, синаи сафед. Бародарони азиз, мол беҳад молаки ғавс, корпуси хубам дорад. иншоалло касе ки мол мена раҳматам мегӯяд. подписчикони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо ҳаст. навора то охира тамошо кунед, дастгирӣ кунед. як таи лайка дареғ надоре. иншоалло ки моли хубай, касе бара раҳматам мегӯяд. рақамҳои телефони як бурига мегзарем 917 38 98 78. дар рақамҳо имо WhatsApp ҳаст. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар Собиқ ном Фурғонтепа. подписчикони азиз, мола хушро тамошо кунед, дандон парфтагӣ нест. мол иншоалло ки ояндаи хубай, худованд умрша дуроз карда бошад. мол калон мешавад. ба ин ҳоли як тазоидагӣ баъзе молае ки дим мусалла бад калон мешаванд, баъз ширшон зиёд мешавад, синашон калон мешавад. иншоалло ки ҳамин молам яке мола ки ин фуки мола бинед, чӣ хел фуки даҳани ғавси бақувватам дорад. иншоалло ки гусала оли як бор ҳуй кардалоҷунда як раҳгаришам нишон медиҳем. ина масъалаи раҳгарӣ ҳамаша бибинед. бародарони азиз, чун беҳад даст пои ғавси хуб дорад. подписчикони аз нақшам нархи дастраса. иншоалло ки мол қиматам нест. мол биғиз умақ чам канҷ мичина як таримтам медояд. бародарони азиз, морам баҳри шумо дастрас мекунем, навор мекунем. касе дар маҳқулши занг бизана, харидорӣ кунад. бародарони азиз, фикр ақидотон дар зери комментария бинависе. иститобте сухана хуб шав ге сухани не гуфтан худаш садақа, ай сухани бад на гуфтантон хубтара. бародарони азиз, баъзе бародаро харидор нестанд, ки ҳар хел сухано менависанд, ҳар чи гапҳои мақсад бемаъне мегӯянд, наган хубтар мешавад. ҳамаи бародарон подписчикои худам хоҳиш мекунам ки бародарони азиз сухана нек шав бигӯед. харидор нестанд. ҳама бародаре ки суханои бад мегӯянд, гапҳои қабеҳ мегӯянд, ҳама бародарон асосан чун молам намефаҳманд, харидорам нестанд. бире бигарде ранги мол дар бозора, бигарде нархи навора бибине, баъзе дигар каналҳода бибине нархи навора. бародарон азиз, баъд занг бизане, харидорӣ кунед. нархи мол бародарон азиз 16500 сомон муомила дорад. доставкаш аз ҳисоби канали мо ройгон мешавад. бародарон азиз, хушро тамошо кунед. илоҷиш бошад, подписчикони азиз, биёед дар хонаи пешӣ бибинед. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, бар анами текстили шаҳри Бохтар. хонаи мо қариб ай бародарон, метавонед ки биёед дар анами наздики шаҳрло, кругои шаҳрло текстил занг бизанем, мебирем, встречат мекунем, миёем мола дар хонаи пешӣ мебинед. подписчикони азиз, дар охир навор гуфтанӣ ҳастам ки бародарон азиз, ҳамаи ғарибо мусофирро барори кор сарбаландӣ хонобиёдӣ насиб гардонад, баракат дар ҳаёту зиндагӣ, ризқ рӯзишон насиб гардонад. ҳамаи моро барои рост як кунад, ризқи моро аз хазинаи ғайбаш ай ризқи ҳалол ато кунад. рост гуфтан, рост кор кардан, иншоалло баракат шуд. дигар подписчикони азиз, то наворҳои оянда, худоҳофиз.